салому дуруд ба ҳар яку яки шумо бародарону хӯрони муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷиратро пайгирӣ мекунеду қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд аст. пас шабакаи мо барои шумо ҳатман дар мода обуна нафтанро фаромӯш намекунем ва ба касони дигар равон карданро фаромӯш намекунем, ки то ки мардуми ғариб дар ҳамин шаҳри мусофирӣ пешипо нахӯраду ва муҳтоҷи ягон қалобон нашаваду, ягон фиреб нафуроду, ягон чибаю. мақсад ки камакак бофтам ҳуқуқи худ бохабар бошад. ман ягон вақт дар шабакаи худ ягон чӣ ҳоли ягон тавсия додагине, ягон реклама карегине, ягон номер мондагине, то ҳоли номерои худама намемонам. ҳатто барои ҳамин дар шабакаи мо фақат қонунгузориҳое ки ҳаст гуфта гузашта мешавад. барои ҳамин имрӯза навори мо бисёр дар бораи чизҳои муҳим, чизое ки ба мо шумо дахт дорад, ҳатман нагаронда то ахир тамошо кунед. яъне ки ё дар сари навор, ё дар байни навор, ё дар охири навор маълумоти ба худатон дарковиро мо камтар гирифтанатон мумкин. имрӯза навор якум дар бораи ки юридически контора буд, адвокатически контора ки муҳоҷирон ба ёрдам мекард, тоҷдорон. дар бораи депортатсия, запрет, документҳои подделни, дар бораи ҳама чиз сухан карда мегзарам кам-кам. мақсад ки ин чизҳо бисёр дар айни ҳол чизҳои даркорӣ. якум сар мекунем дар бораи ҳамон корхонае ки юридически буд, бо ном тоҷдорон ба мардум ёрдам мекард. ҳозир соат қариб 12 шаб неки ман навор карда истодам. ба чӣ мақсад? ба мақсаде ки ҳозир ман дохили ютуб шудам ва дар шабакаи ҳамон абдуғаффор гуфтагӣ бародарамо канали тоҷдорон дохил шудам ва наворе ки дар бораи мардум фиреб карагиян, мардума чӣ карагиян, кадом одамо кати ҳамкорӣ карагӣ, вай одамо инаки дад карагӣ, ин буромада бахшиш пурсидост чикарос. ман чӣ гуфтанӣ? бародарҷон, ту бисёр чиз мекунӣ, барои мардум мекунӣ, бисёр видеоҳои наворҳои хуб мекунӣ, бисёр наворҳое ки намешудагӣ мекунӣ. ман ҳамчун бародар, ҳамчун мусулмон ба ту як бародарона маслиҳат медиҳам ки вақте ки ту худат маълумоти юристӣ, адвокатӣ яъне надорӣ, ҳуқуқшинос нестӣ, ягон хел ҳамин чизҳо бохабар, ту ҳамин хел одамо кати ҳамкорӣ накун. ман мефаҳмам туя фиреб кардан, туя чӣ кардан, не ки чанд қадар мардуми тоҷик, чанд қадар бародаро апфути ту рафтан ҳамунҷа. ба дар ёд дорам як чанд сол пеш ту ба одамо права мекунам гуфта кадом контораи ҳамон тарафи булвар Рокоссовский буд, куҷо буд, тавсия медодӣ, мардум унҷаам рафтан, вай мардакам ки дад кард, чӣ корӣ кард. мана ҳозир бо ин контораи ҳамин юридически мардум ба совет додӣ, мардум ба тавсия додӣ, рафтан мардуму мисол қалобишон ба ғалтидан, ҳозир акун мо я фиреб карифта, ту ба комментария мекунам, ту буромада видеои бахшиш мепурсӣ, а бахшиши ту ҳеҷ ки ягон кас баҳраманд намешавад бародаро. барои ҳамин мардум ба ту бовар карда чанд қадар мисол қарз гирифтагӣ, як кор кардаги ва одама додагӣ ва одам ман те депорт мекушам, запрет мекушам гуфта фиреб кардагӣ. ба фикри ман баъд ҳам мардум ҳозир акун қаҳрашон нависта истоданд ки ҳаққи мардума мехӯрӣ, ҳатто ту ягон сум нахӯрда бошам, не ки ту хӯрдагӣ ва медорӣ. мо баям ҳамин рӯзо бисёр таклифҳо мешавад ки ина реклама кун ва реклама кун, ман намекунам. ба чӣ хотир намекунам? барое ки ман бовар намекунам ки ҳамон одамо аз уҳдаи кор мебуранд. барои чӣ? барое ки ман камакак бошадам маълумот дар бораи ҳамин ғарибо, ҳамин қонуное ки ба мо тааллуқ дорад, ман хабардор ҳастам, барои ҳамон намекунам. вақте ки туям агар камакак ҳамин чизо бохабар бошӣ, ҳамин ҷоҳои тавсия наметӣ, ҳамино ҳамин қалобоба рафта во намехӯрану ягон кас инои фиреб намекунад, ки мардуми ғарибе ки ба як азоб нонаши ёфта хӯрдост, ба фиреби ин номардо дучор намешавад. қонунгузорӣ расӣ ба ҳамин федеральный закон 114-115 ҳаст, правовое положение иностранных граждан и пребывание иностранных граждан на территории Российской Федерации. депортация запрета кушода намешавад. кушода намешавад. барои чӣ кушода намешавад? барое ки барои запрета кушодан, депортация кушодан шумо бояд ки ё падаратон шаҳрванди Россия бошад, ё модаратон, ё занатон, ё як кӯдакотон. ягон сабаби дар кор ки барои шумоя запрету депортатона кушодан, ҳамонам агар статьяҳои, яъне ки моддаҳои сахт ба нафуроид, агар маъни моддаҳои 18, 18.1, 27.1 буд, ино ба фуроидтон агар кушода намешавад. агар шумоя
коргарои амнияти рус агар запрет монанд, шумо ҳатто судам намекушод, барое ки ба ё як корошона судам дида намебурад, барое ки ба ё барои бехатарии давлат ҷавобгар астад. барои ҳамин бародаро, ягон кас агар ман шумои запрет депортатонро мекушам гуди ягон хел сабаби дар ҳақиқат надошта бошед, ҳаракат накунед, пул натид ягон касбе ки ин 100% фиреб. Агар шумо дар омада камакакамо 114 115 қонун агар хонид, агар барои худатон маълумоти бештарро бо пайдо карда мефаҳмед ки ҳамин чиз имконнопазир аст, яъне ки намешад. якта дига навор кард ҳамин бародар аин пеш, гуфт ки шумо агар поддельни права дошта бошед, поддельни мигратсиони карта дошта бошед, шумо то 6 сола турма мекунад. Статьяи 327 УК РФ Уголовный кодекс Российской Федерации ин хел не предусматривает такое наказание в виде 6 лет. Онҷа ба 2 сол сроки ограничения свободы мегиред. Яъне ки можед шумо 2 сола ҳамто срок метиҳанд, шумо мегардид дар озодию, не ки рафта имзо мекунед. Мегӯянд ки условный срок ба забони русиш. барои ҳамин 327 статья ин якум қисм дорад, дуюм қисм, сеюм қисм, чорум қисм, қисмош бисёр, моддаҳош бисёр. вақте ки ту далел надорӣ, ҳамин чиза дар ҳақиқат мардум ба расонида наметавонӣ, гапи бардурӯғро гуфта ту мегӯӣ мардум метарсанд. мо граница ки заниматся мекунем, мақсад беоитон граница равитон, накунитон поддельный документ. ман шахсан ягон касба тавсия наметиҳам ки якумаш ки ҳуҷҷатое ки қалбакӣ аст, гирон ҳамроҳи худ гардед. қалбакӣ накарда беҳуҷҷат гаштагитон беҳтар аз қалбакӣ. мисол шумо қалбакӣ қапад агар ҷавобгариш беҳуҷҷатам суровитар, яъне ки сахттар аст. не ки барои ҳамин хел праваи манин чизо то 2 сола ограничени свободы мешавад, ҳамин условный срок, не ки ин расо дар практика редка мешавад, ин аз 100 якта мешавад. мондагиш ҳамаш ҳамон штарафашай то 150 ё 100 000 штарафашай тамом. ягон кор намекунам. мисол шумо ягон ҳуҷҷати қалбакӣ ғалтид агар, ман намедонистам, ман ба гуфтам ки ҳамин чиз тоза гуфтан ман кардам мегӯед. намегӯед ки ман дониста ҳамин кора кардам. вақте ки шумо мегӯед ки ман медонистам ки ҳамин чиз қалбакӣ аст, не ки кардам, шумо уже қисми 1 не қисми 3 меғалтид, то 2 сола метавонанд ки турма кунанд. ҳамин бам 6 сол нест, ин статья вообще 6 сола предусмотрит намекунад. барои ҳамин чизо эҳтиёт шавитон. вақте ки мардум ягон маълумота бурда мерасонитон, аввал аниқу дақиқ карда баъд бурда расонитон. як бародари дигари худомо, бародари тоҷик, ба садама дучор мешавад, як мотоцикл рафта мезанад. ҳамун рӯзи якум қатима алоқаба буд. ҳамун чӣ мешад, кун вай тяжкий вред мегӯн, тяжкий вредаш ҷароҳати вазмин бардоштагӣ. ягон миёнаш мешиканад, ягон дасташ мешиканад. дар ҳамон ҳолат агар шумо қатъи ҳамон одами ки дар ҳамин чиз дучор шудагӣ аввал алоқа бошиду, ҳамон одам ки пул диду ёрдам куниду, балниса бариду, өсун чӣ кунед, агар охир ба суд ҳамин қарорро мебиёд ки 264 қисми 1 Уголовный кодекс Российской Федерации примирение сторон мегӯяд, яъне ки ҳамин одаме ки ҳамон мотоцикл зад, ба соҳиби мотоцикл ба ин одам даъво надорад, ин пулоша додааст, ҳамон одама дилаша ёфтааст, ҳар душ тамом ҷудо мешаванд, ҳамту бе ягон хел права решаткунию ҳуҷҷати ронандагитонам маҳрум намекунанд, шумо ягон хел ҷиноятӣ кодекси ҷиноятикатиам ба ҷавобгарӣ намекашанд. барои ҳамин чиз ин бародар чокарагӣ, адвокат гирифтагӣ, следовител эсун 250-300 000 пула қарз гирифта, ҳама ба додагӣ, ахир ба чизе шуд, ахир ба суд қарор омад ки ҳамту ҳамон ҷудо шуданд, примирение сторон шуду, суд бахшид ин бародара, правашам решат накарду, ҳуҷҷати ронандагишам маҳрум накарду, озодиам маҳрум накард. ҳамту гуфт ки ин одам ёрдам кардааст, ин бачаҳои ноболиғ дорад, модару падари инвалид дорад, чӣ дорад, хонаш ба гуфта як справкача овардагӣ аз Тоҷикистон.
ҷавоб дод. Баъд аз суд биромада ман ба занг зада ки ако шумо ба раҳмат ки ҳамин хел маро вай кардид, ҳамин хел шуду, ман бекор ҳамин пулар аз худ кардам. Охир барои чӣ мекунӣ? Барое ки шумо худомон метарсем. Баъд ман хел биромада маълумотҳои бар дуруғи мардуме мегӯем ки 6 сол шуморо турма мекунад, 8 сол турма мекунад. Бовар кунед он ҳамон судам то ҳамон суд ба рафтанаш барои одам бисёр душвор. Одам метарсад. Метарсонем худомон. Дон нодон ҳар чиз аз пеши худ мардум ба тафсил одам мегирем, мардум метарсад. Вақте ки намедонем, сукут ҳама чизи хуб. Хаб кардан дар кор, тамом. Ман намедонам, тамом. Барои чӣ метарсонитон ки туя ин хел мекунад, туя он хел мекунад? Намекунад, чиза намекунад, мекунад, чиза мекунад. Вақте ки дар ҳолати авария агар одам мурд, дар ҳамон ҳолат шумоя метавонад ки турма кунад. Яъне ки паси панҷара барад то 6 сол, 8 сола, вақте ки одам мурад. Агар намурад, зинда монад, ҳама вақт роҳаш аст ки шумо дар озодӣ гардидин, ки ҳамон рафта имзо кардан гиред, ё штараф кунад, ё мани хел дилаша ёвид. Средни тяжести ҳай. Мягкий ущерб, тяжкий вред. Ин ҳамаш ҳар хел статья ки омадагӣ. Баъд масъалаи номата навкар омадану граница ба намонданушон. Ин ҳам статьяи 322 Уголовный кодекс Российской Федерации. Ба ин статья агар шумо вақте ки дохили Россия мешиду, ҳамон инспекторои ФСБ дар ҳамон вақти граница мефаҳманд ки номатон навкарагӣ, шумоя мефиристонанд меритон Тоҷикистон. Агар баъде ки дар омадиду баъд фаҳмидан шумо сарҳати Россияро гузаштид дарун ба, шуморо то 3 сол, 3 сола ҳаминҷа метавонанд ки сроки реални тиҳанд. Яъне ки паси панҷара дар ягон хел условнению ҳақиқӣ зиндонӣ кунанд. Барои ҳамин чиз аввалаш ягон хел ҳуҷҷати қалбагӣ гирон нагирифтон, ҳуҷҷатотон хонӣ кунитон, не ки ҳуҷҷатҳои қалбагӣ ки чӣ ҷавобгарӣ ҳаст, ман камтар бошадам гуфта гузаштам. Барои ҳамин Аллои меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. Бародаро, наворҳое гирифта ба мардум равон кунитон, то ки ҳамин чиз бохабар бошад. Ба ҳар хел одамо бовар карда ман депортита мекушам, запрета мекушам, давида рафта накунитон ки пул ба ки даст шуда мани хел сони азоб кашида мегардитон.